Салом, духтарако ҷои апаи Зумрат мепурсен, хостум шумода пурра фаҳмонам. Нигоҳ кунен, ҳафтум дарвозаи Тиллобозор ворид мегарден. То охира мебиёнам ҳафтум дарвозара. Диден баромадгоҳи рақами 19 навистагиам рияди ростакида. Ина марамат плакатчон ҳаст. Беҳадам як магазини хушрук шудагиан ки борои беҳтарин доранд бо нархҳои дастрас. Мана Аиша навистагия. Диден духтарако. Ассалом. Иқахшро ира моделора бинен, киртора бинен духтарако. Пеш апай Зумрат омадагием. Нигоҳ кунен ва ҳам туҳфа. Ассалом апай Зумрат. Муборак шава. Худо муборак. Адолатҷон хуш омаден. Раҳмат. Духтаро ҳаматон ассалому алайкум. Хуш омаден шумо ани. Марҳамат. Апай Зумрат боз ҳам новинка, боз ҳам распродажа, боз ҳам туҳфаҳо овардагай барои шумо. Ҳатман тамошо кунен аворора пайгирӣ кунен. Духтарои хушрӯи ма ҳамин новинка, ҳамин шерси оригиналай барои ҳамин духтаракои химчамиёна. Ин моделом новинка ҳан расветкоша хай видео мекунем. Баъд туҳфам ҳамин духтарои хушрӯи ма ки шумо дута кирта харидорӣ мекунен, дар сайти ма подписатсия мекунен. Ма шуморо айнами браслетое ки вай сиёҳ намешаванд сталноем дута платьяда якта падарка мекунам. Ина диден духтарако дута платья харидорӣ кунен. Омадаги аи падарка мешавад духтарои хушрӯи ма. Фасона духтарако диден. Ҳаматона интизорем. ҳам бо нархҳои дастрас мехаред, ҳам новинкара якум шумо мепӯшед ва ҳам соҳиби туҳфа мегарден. ҳатман пеши апай Зумрат биёен духтарако. Бинен духтарако киртои фасони ипек дар ҷои апай Зумрат. Нигоҳ кунен, я намуд хушрӯи астае ки сабукак марамат сезони ҳамина омад. Дига цветошам аста? Ина ира цветкоша бинен. Апа чанд сум каден? Ино ростига 500 сомон будан, ҳози 350 сомон скидка кадаги. Ина 500 сомона ипекои хушрӯ 350 сомон шидагай. Аксия дар ҷои апай Зумрат. Ино балишмерка нестан? Балишмерка неста, то размери 54 пуша мешавад. То 54 размер дуруст мегира. Марамад ина каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор ҳафтум дарвоза. Инами ҳафтум дарвозара ворид ки гаштен то охира биёен духтарако. Рияди ростаки духтаро ҳафтум дарвоза рияди ростаки биёен. Охирон баромадгоҳи рақами 19 навистагай Аиша ҷои апаи Зумрат. Плакатчон ҳастай ба осонӣ меёбен. Ана ипеки дигаре ки овардагиан як борак и моделша бобинен духтаро. Чихе моделаки хушрӯвай. И ваяй аднатони ипекои оригинал беҳад фасон чанг ва ёш сангчош тоза дига цветошам аст. Ёша чанд карден апа? Ёра 450 сомон, ё 600 будан, ҳози скидка қати 450 сомон. И 600 сомон, 450 сомон шид. 56 дорам. Мана марамат бинен чихе хушрӯ. Ипеки оригинала, сезони туёши. Оригинал Ина ипека худашохи духтарако биён ай наздик як борак биненда чи расветкош, чи мисол фасонуш аҷоиб хушрӯчай беҳад фасонай размеруш то 56 размер дуруст мегирад. Нигоҳ кунед духтаро. Маҳқултон мешава. Ҳози сезони туё як куртаи фасон ки мекофта бошед пеши апай Зумрат биёен. Бо касе ки ду курта харидорӣ мекунад аз ҷои апай Зумрат як браслети фасони стайлинои туҳфа мегира. Мана модел духтарако куртара фасониша бинен. Ҳози сезони анамхе паплинакои фасони белмандо омад. Нусхаҳои Дубай духтарако ҳамаи ҳами копиялюкси Дубай ая. Копиялюкси Дубай адолатҷон ё баетон боша натурал када будан ку. Ҳози ипек белмандода тайёр кардем духтаро сваровски сангай сабука ки тобистоно духтаро. Ипек белмандоя материалш ҳам хушрӯ. Нархиш чхелай? 280 будан, ҳози ма скидка қати 200 метем. Ва духтарако диден чиха куртаи фасони хушрӯ дар ҷои апай Зумрат дар магазини навшон акция рафтестай. Ина 280 сомона бори 200 сомон кардагиан. Размеро ҳамаш ҳаст. 56 аст. Диден айчилаш то 56 размеротонам меёбен. Расветкора диден чихе расветкои хушрӯ. Ина бо як модели фасони дигаи фарзонаи хуршадай нигоҳ кунен моделша бинен чихе хушрӯвай. Ҳами 1500 сума киртада ҳаст. Ина ҳози апай Зумрат ира агар ҳами яъни натурал кадаги будем яъни 280 буд 200 скидка ина кадаги 200 сомон кардагиан. Суроға бозори Корвон тарафи Тиллобозор ҳафтум дарвоза ки ворид гаштен духтаро то охира ҳами рияди ростакира биёен баромадгоҳи рақами 19 навистагай плакатчон Аиша ҳастай ба осонӣ меёбен духтарако ира бинен чихе куртои хушрӯ овардагиан. хай падаркара бо мегум ки кадомитон ҳами сайти Аиша Брендшоп да подписатсия кунен
ана ду та кирта гирен як та браслети сталной подарка мешавад духтари хушруима. ина касоне ки апай зумрада подписаться кардагиян страничкашонда ма отметить кардагиям якта вай меги вақте ду курта харидорӣ мекунен на як браслет туҳфа мегирен стайлноя беҳад хушрувай марамад ира бинен худашам як браслетш 100 май лекин шумода туҳфа метиҳанд ҳам нархи арзон ҳам интихоби зебо ва ҳам туҳфа нарх да 80 сомон агар бихарана баъд агар ду та кирта гирифтан подарка подписаться кунам подаркая ина духтарако ҳатман биёен бисёриё анамхе киртакои фасон мекованд марҳамат апай зумрад овардай бинен охи чихе хушрӯай ҳамино ҳамаш ҳозир оригиналош ҳастай 1000 сомон 100 сомон ай духтаро дидагиен да моделои дубай ҳозир боша апай зумрад овардай материалш бовар кунен беҳтарин ай духчам аҷоиботай нархи дастрас казем 350 сомон бу духтарои хушрӯима 250 скидка карда ина 250 сомон 50-56 мешавад духтаро беҳад материалаш амихел пахтаги тозаи хушрӯай шушта мепӯшен духтаро бовар кунен беҳад хушрӯай дидесте нахтон ки чихе танада фасон меиста размеро ҳастай марамад ина дар кортон боша магазини апай зумрад биёен магазини навшон бозори корвон тарафи тилобозор ҳафтум дарвозара то охира биёен духтаро марамад назди баромадгоҳи 19 даян аиша навистагия плакатшонда аиша навистагия меёбен шона марамад ира бинёен чихе хушрӯ и моделшам и нусхаи дубай якнимазора киртара нусхашай ина ози да паплинак биромадай сабуки хушрӯй астай ки чанд сумаи шапа ёни 280 буд 200 сомонаи духтарои хушрӯима ду та расветка дора ина коричневый цветишу сиёш танаи 19 200 сомониш дагай бовар мекунен хушрӯгиша диден духтарако маҳқултон мешава ира бинен бо чихе зебандаяй размероям ҳастай баъд медонен аз ҷои апай зумрад вақте ду кирта харидорӣ мекунену подписчики страничкашонен дар инстаграм дар аиша бренд шоп пас шумо соҳиби анамхе браслети фасони стайлной мегарден апай зумрад браслетҳои стайлной комплектҳои стайлноям фурӯшӣ дора марамад агар дар кортон боша нависен расмоша мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд ва духтарако нигоҳ кунен апай зумрад чӣ овардай я намуд киртои фасон овардагай ҳозир ҳар ду намудчамаш мода мефаҳмонам аҷоибот хушрӯвай диден киртапочаш ҳастай платьяш ҳастая материалша бо намеген чихе фасонай роҳатай танаи нисода будаги киртапоча паплинай шерст галои қадима паплиншай духтарои хушрӯима ё 280 будан ҳозир 200 скидка кардагиен ана нигоҳ кунен ручная работа дора 200 сомон нигоҳ кунен духтаро барх дора кори дастӣ дора аҷоибот хушрӯ марҳамат ибо расветка доштай ина каседа дар корай рости гап 7 расветка дора тамом кардагием ба расветкаи дигаша видеода тамошо мекунем ба духтаро 7 расветка дора бинависен апай зумрад бо расмоша мепартояндтона тамошо карда интихоб кунен размер двойка вай мешава размеро майда мешаванд 48-52 мешава 48-52 балшмерка нестай а иё чи ана ин мади материал шерсай духтаро хушрӯима и стандарт духтагияй материал шерсай абая спушини меган ку ҳам хел духтагияй оли як бор вайта нигоҳ кунен духтаро хушрӯима ана чӣ хел фаҳмонамтон 46 размер дани мешава 58 дани мешава то 58 дуруст мегира стандартай беҳад хушрӯ духтаро бовар кунен гилошку бо аҷоиботай тамошобино иш чанд сумай ино 450 будан скидка қати 350 ба хотире ки ин шерси оригиналай шерсай материалш тамошобино сангай духтаро хушрӯима ина марҳамат шерстай материалш магазини нави апай зумрад бозори корвондаи тарафи тилобозор ҳафтум дарвоза духтаро ҳафтум дарвоза ки ворид гаштен ростаки то охира биёен баромадгоҳи рақами 19 навистагай бари ҳавайда магазини оиша бренд шоп вайш ҳастай плакатшон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен бовар кунен я намуд расветкаҳои фасон доранд ҳамин намудчам инаи намудчам шумо нависен шона расмоша ба мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд ҳамаш зебанда ҳамаш хушрӯ анами болопӯшора бисёри бад мепурсанд марҳамат апай зумрадам қа хушрӯша овардай иглоша бо намеген сабукакан ду тарафа мепӯшен духтаро хушрӯима и модели 2025 аҳамиятиен 2 сол буд ки капшонкадорш буда
ҳозир мо ҳами сол заказ кардем ҳамира тайёр кардем бе капшонай духтарои хушрӯи ма ира бинен чиха модели хушрӯчане 2025. саб букак модели 2025 бе капюшон материалшон аҷоиботай сабукак мепӯшен мешава хача тоқа пӯшен хоҳенай болои кирто пӯшен хоҳен тарафи дигарш қатӣ ба расветкоша ноз нишон те чанд смани апа ино рости гап 280 будан ҳозир скидка қатӣ ма 200 метиём 200 сомон бо ин цветоша бинен чиха хушрӯяй духтаро марҳамат ина касседа дар корай метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен магазини нави апай зумрад бозори корвон тарафи тиллобозор ҳафтум дарвозара то охирша биёен духтарако ями дуромаден ҳафтум дарвозар яди ростаки то охира биёен баромадгоҳи рақами 19 навистагай бари ҳавайда магазини оиша бренд шоп плакатшон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен нигоҳ кунен бозам оқша мендоза чиха хушрӯая и тарафшан фасон и тарафшан фасон размерош то чанда япа размеро балшимеркай духтарои хушрӯи ма размер сар мешава 50-58 58-ш 150 кило мешава ва чиха зур диден духтарако размеро беҳад балшимеркай хушрӯ шидагӣ дина борум дуромад клиентое ки гирифтагиан хучоноли мебинам видеора ҳама розияй беҳад размеро калон мешава ана баъд боз як намуди дига болопӯшак духтаро ина сабукак диден беостинак бисёриё киртара тоқа намепӯшанд болопӯшкати мепӯшанд ина болопӯши фасони хушрӯ дар ҷои апай зумрад омадай ино чанд пуланд 150 сомон духтаро ва ира бинени қа фасончае 150 сомон размерош чӣ хеланд размеро маламеркан ха мешава балшимеркадан мешава маламеркадан мешава ина марама дар кортон боша 150 сомон болода ҳами гипюриш гало шархел мондаги гило шархела ина марамат кас седа дар корай омада наметонен нависен доставкатона равон мекунанд доставка доранд қа киртапочои фасон омадай духтаракоира бинен дар ҷои апай зумрад ина киртапочои тоҷикӣ духтаги тайёраки хушрӯ омадай паплинаки фасон бо ира украшениша бинен чихе хушрӯай расветка дора духтарако марҳамат нархшон чанда япа нархошон ё 250 будан ҳозир 150 скидка кардагем духтарои хушрӯи ва диден духтаро 150 сомоне диден апай зумрад чихе хирсантон мекуна духтаги тайёрак 150 сомон энемхе киртакои паплин качестваш духтаро шикай хушрӯай качествадай хеле нархҳои арзона диден нагӯен ки качестваш пастай паплинош шушташта мепӯшен вайш размерош чихе боша 48-58 мешава неки 58-ш дар 90 кило мешава 58-ш 90 кило да мешава хулас духтарако марамат киртапочаи фасон дар кор боша магазини нави апаи зумрад биёен нархи беҳтарин кати анамхе киртапочаи фасона меёбен ана баъд и моделша нигоҳ кунен духтарако рубашкагиай дарози хушрӯ двойка кати бурукуш бинен чихе фасоная иям материалш чай қаф хушрӯ паплинай ҳамияни доингай духтарои хушрӯи ма брюк кати ҳамхари двойка мехостен ма ба шуморо ҳамира заказ кардам духтарои хушрӯи ма бор ҳами саҳар дуромадагиай бори нав нарх чӣ хела нархаш ҳамирани 250 ҳозир 150 скидка кадаги ва диден духтаро иқои хушрӯчаяй 250 сомона 150 сомон шудагай ина марамат пеши апай зумрад биёен магазини навшон биёен духтаро ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд беҳад хушрӯ сабук бозори корвон тарафи тиллобозор ҳафтум дарвоза ки медроен духтаро рияди ростакӣ то охира биёен баромадгоҳи рақами 19 навистагай бари ҳамида плакатшон ҳастай оиша бренд шоп навистагай магазин ина ҳамаи чи ҳаст беҳад хушрӯ нигоҳ куненда расветкош қа бисёр буда иқа паплинакои хушрӯаи охи духтаро мана 150 сомон двойкачора диден қа материалш фасонае лёнаи иқа хушрӯ хулоса шушта мепӯшен духтаро баъд медонен духтаро хубиш чияй нархш арзонай размерш то чандай размеро то 54 духтарои хушрӯи ма баъд ин модели ки дасти ноздай ҳамияни 130 сомона китаб ина иш бо 130 беҳтарин духтарако марамат ина 130 сомашам бинен чихе хушрӯ и глора бинен 3D ози мода шудагиай кулоша диден сангчадор сангош сваровски духтаги тайёр и размерои подростковида меша духтарако дам меша нозда шудаги ҳанами духтаи фақат материал дигарай гил узорш дигарай агани ҳамихелай
нигоҳ Калон кунед будаи гревон дора размериш. 130 сума гревон дора танаи ноз будагӣ хеле бубончикадагӣ ина хулоса дора. духтаракои азиз кадомеша интихоб мекунен марамад интихоб кунен дар ва как доставкатон кунанд ё ки биёен пушен бинен мана марамад аямҷа харидорӣ кунен духтарои ма хушру аҳамият битиен ки ма уже скидка кадагием дига арзон намешава аида арзон ба фикр аксия духтаро худаш беҳад нархи дастрас кати пешниҳод шудагиай ва духтаро иша бинен охи киртое ки апай зумрад овардай бовар кунен иша 18 хушру 18 хушру пушча диден чихе украшения дора аҷоиботай бовар кунен аяму киртое ки 800 000 сумайку ягон фарқ надора паплинаки оригинали доингаи шушта мепушен моделша бинен чихе хушру кардагиян нархаш боша акция кати чанд сумай 200 сомон ҳозир ма наздик шумода як борак хушругиро нишон тимохи ҳавастон мекунад духтаро ира бинен бренди ламиража амхе моделша кардагиян 1000 чанд сума киртара ина пуштакш кати украшения дора аҷоибай охи духтарако диден аҷоиб дар ҳақиқат ҳам ияцве дора па ай расветка доштай бо духтаро нигоҳ кунен ина 200 сомонда инем хеле киртаи фасон метонен аз ҷои апай зумрад харен мошалло беҳтарин диден то 150 килогара размер ҳастай бобинен чихе зебандая на диден ира диден чихе хушрувай духтаро варианти беҳтарини анамхе кирто дар ҷои апай зумрад шуморо интизорай бо нархи дастрас 200 сомон ира бинен охи бо медонен миёен ду кирта мегирен аз ҷои апай зумрад ку як тай дига браслети сталинои қиматӣ шумода туҳфа мекунанд бозори корвон бозори корвон тарафи тиллобозор ҳафтум дарвоза ки ворид гаштен ростаки биёен то охира баромадгоҳи рақами 19 навистагиай пеши ҳамида магазини апай зумратай айша брендшоп плакачон ҳастай инаиам хушру духтаро нигоҳ кунен ичанд пулай ишам бинен чихе фасонай духтаро ҳар душам копиалекси дубай ай духтаро нигоҳ кунен чихе хушру қацветош глош хушру духтаро марҳамат муроҷиат кунен агар омадан натонен духтарако муроҷиат кунен доставкатон мекунанд мана бисёр ҳам хушру духтаро иша хушру ина марамат кадомеша мегирен айша брендшоп биёен як чи дига бугум адолаҷон барои доставка кадан ҳами духтаракора ма як рӯз пеш заказшона мегирам ҳами бифаҳмонумтон доставка мисол ма шумода ҳами рӯз ма заказ шуморо гирифтам пага бадаабе доставка сар мешава духтарои хушру шумо хавотир нашавен мо ҳама вақт дастивязем не ки ҳама вақт наметонем шумода ответием барое ки беҳад бетоқатӣ мекунам бисёруш доставчико мебаранд мерасонантон иншалло дидена духтарако кама как сабр кунен дара ва как бурда шумода доставка мекунанд мана марамад нигоҳ кунен чихе хушрувай глошон фасони бадай дар ҳақиқат ҳам фасонай духтаро украшениша бинен духтаро чихе хушрувай сангчоша бинен тоза сваровски шишагӣ сангчои шишагиай мана марамад беҳтарин киртора гулчин карда апай зумрад барои муштариё овардагиай то ин ки бо нархи дастрас киртаи фасон пушен духтаро марамад биёен ака хитон бинен духтаро нигоҳ кунен охи моделора чихе хушрувай иша 18 фасонай ҳамаи ҳами борои новинкаи апай зумратай марамад дар кор шаватона биёен ина магазин нав шонда янамуд борои фасон омадагиай маҳқултон мешава ҳозиҷада дига моделам аст нишонтон метим и чанд сумай апа духтарои хушруи ма 350 будан диден духтаро 250 сомон ин ҳами хушругиш кати 250 сомонай ҳозир сезони ҳамин омад марҳамат ягон ҷо рафтандан варианти беҳтаринай бои сиёша бинен чихе хушру томбоша духтаро ҳами дар вилюр буд королевский вилюр да бамбук да буд фирмаи турсияй модели турсия духтаро пашифи туркия духтаро диден чихе хушру паплини белмандо да омадагиай ба ҳазур мепушен шушта мепушен
48 تا 56 میشه دخترش شروع ما 48 تا 56 размер ҳастай марамат ана бад инай моделша бинен чиқа хушручай ичам пулаяй иам пашифи Дубай ҳама иҷода медоран духтаро рекламора тамошо мекунан ҳама иҷода 350 400 дар магазини ма 250 сомон духтаро беҳтарин ина 250 сомон пашифи Дубай дар магазини Апай Зумрат магазини Навуш бозори Корвон тарафи Тилло бозор ягон камбудӣ надора якм сортай на беҳад просто хушрӯ шумо дар арзон гуфтесам 250 сомон 250 сомон марҳамат ҳафтум дарвоза тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвозара то охира биёен баромадгоҳи рақами 19 навистагай бари ҳамида плакатчон ҳастай Аиша бренд шоп магазини Апай Зумрат биёен духтарако пушен бинен нархҳои беҳтарин кати харидорӣ кунен фасони киртара бинен духтарако бовар мекунед нархи шок 100 сомон ай фасонира бинен охи хушругиша бинен ҳамаги 100 сомон дар ҷои Апай Зумрат инай моделора бинен ино ҳамаш копиалюксои Дубай ай духчам фасоншам духтаро шру ва светкош шруану бад качествашани намзай ина ҳам качестваш ҳам нигоҳ кунен иқа хушрӯан 100 сомон марамат касседа дар кораи духтаро 100 сомонӣ и хеле кирта ягон ҷода и нарх нестай леки Апай Зумрат барои шумо 100 сомон кардагай анамихе киртои фасона ино чандай ами 100 сомон ишам 100 сомон иқа фасон ина қатора 100 сомон ина ми тараф ҳамаш 100 сомон ана инош бошад 130 сомон духтаро бинен чиха хушрӯ ва ира бинен духтаром қа арзон кардиян ина цвечам астай манекенда биненда и қойматира хушрӯй духтаро ранги 1000 сомои вая е бовар кунен Дубай 1000 сомошай материалша ҷойготай як борак биёен ай наздики хитон ина тамошо кунен магазини нави Апай Зумрата анам хер аз продажои фасон доранд бозори Корвон тарафи Тилло бозор мана марамат тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвозара духтаро ина ворид мегарден ку то охира биёен инамҷо баромадгоҳи рақами 19 навистагай магазини Апай Зумрат иҷоз берунда мондаган распродажора ина марамат духтарако омада аз наздик бинен ина ино глянцеви пекана ваян итальянка итальянкои фасон ина итальянкои хушрӯ мана духтаро нархи беҳтарин 150 сомон бовар мекунен инаи ипекай беҳад хушрӯ манекенда бинен чиха фасонай ва ира бинен охи духтарако моделои фасон бо нархи дастрас дар ҷои Апай Зумрат ё доставка доранд аз продажо бад договор мекунем барое ки доставчики мо 30 сомон мегира скидкора кадоме мехоҳа агар доставка кунем 30 сомон барои доставка метиҳанд ина дидем духтаро доставчик мегирад пула тамошобинои аксиё агар доставка хоҳем доставкаш 30 сомонай марамат рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунанд леки агар ки омаданӣ бошен биёен ай пеш интихоба бинен чиха бисёрай ба ҳазур пушен интихоб кунен иша хушрӯ иша хушрӯ беҳад ку бо арзон бовар мекунен инаи киртапоча будай и 100 сомонай 100 сомон ина киртапоча 100 сомон духтаро дарақат ҳам хушрӯ духтаро дарақат ҳам борои беҳтарин овардагиан духтаро Апай Зумрат нигоҳ кунед барои шумо чихе киртои хушрӯ овардай бо нархҳои дастрас ҳатман омада тамошо кунен духтаро биёен